Метров 4. Оставшееся расстояние километров 0,88. Длительность 16 минут 54 секунды. Подъем 818 метров. Без тебя нам прожить Ожидаемое общее время 20 минут 28 секунд. О, пророк, станет выкупом наша душа, нам свидетель всевидящий Бог. О, посланник, мы любим тебя, мир и милость тебе. О, пророк, мир и милость тебе. О, пророк. Аз суҳуфи Иброҳим алайҳиссалом, ки маҷмӯъ 27 Почти насиҳат все. Аст. Вы можете. Дар он мусҳаф, ки нозил бар Халил аст, дар он мусҳаф, ки нозил бар Халил аст, мавоиз аз Худованди Ҷалил аст, ки 27 панд аст, эй бародар, ки 27 панд аст, эй бародар, насоиҳҳои танзилӣ саросар. Чунин оварданд аз Каъбулаҳбор, ки фармуда чунин он қутби ахёр: Худо мегӯяд: «Эй фарзанди Одам, дари рӯзӣ ба рӯят ман кушодам. Нахоҳам тоати фардози ту ман, нахоҳам тоати фардози ту ман, маҷӯҳам ризқи фардоро ту аз ман. Манам бо тоати ҳаррӯза розӣ, ту шав бо рӯзии ҳаррӯза розӣ». Дуввум панд ин ки, эй фарзанди Одам, бидонӣ ризқро мақсум кардам. Ҳарисон оқибат маҳрум бошанд, бахилон Завершено ҷумлагӣ километров мазмум 5. бошанд. Ҳасудон доимо Оставшееся мағмум расстояние ҳастанд, километров ҳасудон гар 0,02. баланд ҳастанд, пастанд. Цель достигнута. Бидон, Раззоқ бошад Ҳайи Қайюм, Длительность 19 минут мадав 7 андар секунд. пайи нафси бади шум. Подъем Саввум ин 813 аст, метров. эй фарзанди Одам, Ожидаемое саввум ин общее время аст, эй 19 минут фарзанди 10 Одам, секунд. барои хештан бифрист ин дам. Ба даст он чӣ ту, эй дилреш, дорӣ, бари рӯзе ки андар пеш дорӣ. Чаҳорум: гар касе созад накӯӣ, ба ту кун дар ҳаққи ӯ шукргӯӣ. Бикун инъому эҳсон дар ҳаққи он, ки бошад дар ҳаққи ту шукргӯён. Ва панҷум мавъиза: эй одамизод, пайи дунёд рафта умр барбод. Ба дунё сарф шуд умри ту, эй мард, ба дунё сарф шуд умри ту, эй мард, дигар кай хоҳӣ уқборо талаб кард? Шашум панд ин ки, эй фарзанди Одам, аз он дар чашмҳо пилк офаридам, ки чун нодиданиҳо оядат пеш, ки чун нодиданиҳо оядат пеш.